Ҷои ҷамъиятия кор мекунед? Кия тра? Шумо кира дорага инҷода? Не, мо намебурем. Ҳеҷ гап не, чиба? Вақте ки дар Украина мерам, дар ҳама ҷо мерам. Э, нишасти мои халал нарасонда. Хай, тенҷира намехоҳед шумо? Шумо ягон тенҷира намехоҳед. Мо тенҷира мехоҳем. Тенҷира. Ҳа, тенҷира. Ки шумо намахш. Ташкил кардага ин монакоя. Конференсия гузаронда. Ҳама шуда ба интернет. Пресс-конференсия барои чӣ рафтеста? Барои чӣ? Барои чӣ ки Тоҷикистон бо ҷанга меандозед? Барои Интернет ма фаҳмидем. Шумо чӣ мехоҳам Эмомалиро шу тасдиқ кардем? Шумо чӣ против Эмомали задистед? Чӣ хабар? Мо тенҷира мехоҳем. Ҷанга намехоҳем. Мо ҷанг дар кор намебурем. Мо мехоҳем ки тенҷи бошад. Нелегально Э, хоҳар, инҷа ҷои ҷамъията, шумо чӣ кор мекунед инҷа? Ҷои ҷамъиятӣ да ҳама ҷо ҷои ҷамъият. Бурмай аз инҷа? Намебуроем. Чиба мебуромадем? Шумо ташкил кардага инҷода? Хора ҳеҷ ки ташкил Инҷа нишасти матбуотӣ ҷои ҳамин домем, ҳама ҳамсояо мемедонам. Просто ин кортон Шумо пуштани чи ҷои вайниста ҷои ҷамъиятӣ. Мо фаҳмидем ки Э, кушине ва чизотон, агире накунед Бинен, ҳама ҷо нишон Президент Просто одаморо куштан. Шумо нагандай, мода нақсаш. Фарзандои моро мол донеста, хонау дар када буда. Дар интернет фақат шумо дар бораи ҳамин гап задед. Ин хонау ҳамсояо гуфтан барои ҳамин гап. Эмомалӣ Раҳмонов ҳама дар интернет Дар интернет ин гапҳои ҳозир не, ҳозир мавзӯи шумо дар интернет. Мо барои тенҷи шидан омадем. Мо Инҷо омадем, мо фаҳмидем, шумо мо уже ҳамаша фаҳмидем а интернет. Намояндаи ҳукумат ҳастем, мо ҳамаша фаҳмидем. Мо тенҷи дар кора. Аввал бишинед, гӯш кунед. Шумо иҷозат мегиред, сафорат меравед, иҷозат мегиред. Шумо ки ҳастед вообще? Шумо ки нафар? Шумо ки ҳастед муаррифӣ? Ман пурсидам, ҳозир ман пурсидам, барои ки президента халқ выбирать кардагия. Не, ин кас ҳозир худаш ман пурсидам, ин кас гуфт содем ки ман бар зиддум, ман медонам ки нелегально. Ана ҳозир да гуфтам. Ман аризаи даъвогӣ оид ба интихоботи президент ба суди олӣ пешниҳод кардагӣ. Вай алоҳида масъала, ҳамин вай барои алоҳида чӣ баррасӣ кардед? мешавад. Неужели шумо Инҷа ҳозир тамом аст. Шумо ҳамин Ҳамин омадагӣ ман. Бишинен, аввал тоқат бишинен. Омадагиё. Аввал Тенҷи ба тоқат мо мода кунед. тенҷи дар кора. Мода тенҷи дар кора. Ҳамин ҷамъ шудои ҳама бачаҳои бегуноҳ мебра. Ҳама одамои халқи Иғво бегуноҳ мебра. накунед, иғво накунед. Хай, баъд Аввал тоқати гӯш кардан кунед, баъд фикртуна баъд кунед. Медонем, мо маҷлис Суди олӣ ба ду дидам. Ҳамин одам Намедонем, мо барои Украина омадем. Бес, бес, бес. Дар хай шумо Одам как ҳамин қа номзадо, шумо худатон аввал мондагӣ набудед, ки номзад набудед шумо дар меха, чӣ хел фарқи? Шаҳрванд. Шаҳрванди Тоҷикистон майлаш, охи шумо намондед. Ина мардуми Тоҷикистон Эмомалиро уже вай кард, шумо баъди ин уже ино наистед. Барои чӣ шуморо ҳеч ка уже выбирать Ин намекунад? ҳуқуқи конститутсионӣ. Ҳама халқ Эмомалиро выбирать кардагӣ. Ҳама, ҳама. Ҳамин фақат Мо дар ҷанг дар кор нестем, мо дар тенҷи дар корай. Ҳеч кас ҷанг Муаррифӣ кардан накардааст. не обязательно.